дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. лимити барқ дар тоҷикистон расман эълон шуд. шарҳи барқи тоҷик. чаро қимати сӯзишворӣ поён шуду нархи роҳгиронӣ? посухи вазири нақлиёт. Somon Air парвозҳоро дар масири Душанбе Урумчи Душанбе барқарор менамояд. филми Тоҷикистон дар кинофестивали байналмилалӣ соҳиби ҷоиза гардид. маҳсулоти қаннодии истеҳсоли худӣ фаровон бошад. бозор оинаи шаҳр. имрӯз дар баъзе минтақаҳои Тоҷикистон борони пуршиддат ва барф пешгӯӣ карда шудааст. ширкати барқи тоҷик расман дар бораи ҷорӣ кардани лимити барқ аз санаи 1 феврали соли 2023 хабар дод. ширкати барқи тоҷик дар баёнияи худ ки дар сомонаи расмиаш нашр гардидааст таъкид мекунад ки маҳдудиятҳо бо мақсади пешгирӣ кардани норасоии нерӯи барқ ва паёмадҳои манфии он ба соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар ба роҳ монда шудааст. ширкат таъкид кардааст ки дар моҳи январи соли ҷорӣ ҳарорати ҳаво нисбат ба меъёр хеле сард шуда, дар натиҷа афзоиши талаботи соҳаҳои иҷтимоиёт ва иқтисодиёти мамлакат ба нерӯи барқ дареҷаи кори низоми энергетикӣ як қатор мушкилиҳоро пеш овард. бо дар назар дошти тадриҷан афзоиш ёфтани талабот ба нерӯи барқ дар дохили кишвар ҳаҷми истеҳсоли он дар давраи сипаришудаи моҳи январи соли 2023 назар ба ҳамин давраи соли гузашта 300 миллион киловатт соат зиёд гардид ки нисбат ба нишондиҳандаи миёнаи солҳои қаблӣ 14% зиёд мебошад, таъкид кардааст манбаъ. барқи тоҷик қайд кардааст ки афзоиши талабот ба нерӯи барқ боиси зиёд шудани сарбурии шабакаҳои барқӣ ва трансформаторҳо гардида ба захираҳои обу энергетикии обанборҳо низ таъсири манфии худро расонид. вазъи пешомадаро ширкати барқи тоҷик ташвишовар арзёбӣ кардааст ва аз рӯи хулосаи онҳо роҳандозӣ нагардидани чораҳои иловагӣ барои рафъи мушкилот боиси боз ҳам шиддат гирифтани норасоии нерӯи барқ дар аввалҳои моҳи март гардида ба фаъолияти иқтисодии мамлакат ва зиндагии рӯзмарраи аҳолӣ таъсири калонӣ манфӣ мерасонад. ширкати барқи тоҷик таъкид кардааст ки чораҳои зикршуда муваққатӣ буда барои давраи муайян пешбинӣ гардиданд ва баъди ба эътидол омадани реҷаи обу энергетикии дарёи вахш аз байн бардошта мешаванд. чаро қимати сӯзишворӣ поён шуду нархи роҳгиро дар ҳамон сатҳ боқӣ мондааст? посухи Азим Иброҳим, вазири нақлиёти Тоҷикистон. ӯ ишора кард ки қимати сӯзишворӣ дар ҳоли ҳозир тақрибан дар ҳамон сатҳи баҳори соли 2021 аст ки нархи роҳгиро бори охир дар мувофиқа бо оҷонсии зидди инҳисорӣ муқаррар шуда буд. вазир таъкид намуд ки ҳатто агар нархи ҷории роҳгиро дар муқоиса бо 2 соли пеш каме фарқ кунад ҳам, дар ин муддат арзиши хидматрасонӣ ва нигоҳдории нақлиёт ба хусус қисмати қисмҳои эҳтиётӣ ва ғайра хеле афзоиш ёфтааст. шурӯъ аз 8 феврали соли ҷорӣ ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳоро дар масири Душанбе Урумчи Душанбе баъд аз танаффуси 3 сола барқарор менамояд. дар ин хусус директори генералии ширкати ҳавопаймоии Somon Air Абулқосим Валиев дар ҷамъи хабарнигорони дохилию хориҷӣ дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод. мавсуф гуфт ки парвозҳо аз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Урумчи вилояти мухторӣ Шинҷони Уйғури Ҷумҳурии Мардуми Чин ҳафтаи як маротиба ба роҳ монда мешаванд. баъдан шурӯъ аз моҳи марти соли равон дар як ҳафта 2 маротиба парвозҳо дар масири Душанбе Урумчи Душанбе сурат мегирад. барои роҳандозии парвозҳои ҳавопаймо миёни минтақаҳои Тоҷикистон ширкати Somon Air нияти хариди ҳавопаймоҳоро дорад. раиси Somon Air Абулқосим Валиев зимни нишасти матбуотӣ изҳор дошт ки бо дастури ҳукумат ширкат барои хариди ҳавопаймоҳои зарурӣ фаъолона музокирот бурда истодааст. ӯ таъкид кард ки феълан 2 навъи ҳавопаймоҳои ғунҷоишашон 19 ва 50 нафариро баррасӣ доранд. ҳайати ширкат ба омӯзиши ҳавопаймоҳо машғул буда то охири сол дар мавриди нав ва теъдоди ҳавопаймоҳо тасмим хоҳад гирифт, афзуд ӯ. валиев ҳамчунин изҳор дошт ки парвоз ба Теҳрон аллакай оғоз гардида феълан як парвоз дар як ҳафтаро ташкил медиҳад. ӯ илова намуд ки ояндаи наздик шумораи парвозҳоро ба 2 адад дар як ҳафта мерасонад. аз нақши дигари Somon Air парвозҳо ба Арабистони Саудӣ шаҳри Ҷидда муаррифӣ шуд. валиев изҳор дошт ки феълан иҷозати мақомоти ҳавопаймоӣ
ҷомоии Арабистони Саудиро интизоранд. ин масир ки аз ҳисоби хоҳишмандони зиёрати маконҳои муқаддаси мусалмонон аз ҷумла шаҳрҳои Маккаю Мадина метавонад талаботи зиёд дошта бошад, парвозҳои нисбатан бештар хоҳад дошт. ҳамчунин зикр гардид ки ба Ҷидда ҳафтаи то 3 бор парвоз кунанд ки аз ҷумла аз шаҳри Хуҷанд ба нақша гирифта шудааст. масири дигар ки ин ширкат нияти парвоз ба онҷоро дорад, душанбе Исломобод муаррифӣ шуд ки интизор меравад моҳҳои феврал-март оғоз шавад. мақомоти авиатсияи граштанӣ инчунин аз нақшаи парвозҳо ба Гурҷистон, Озарбойҷон гуфтанд ки интизор меравад ояндаи наздик ин татбиқ амалӣ шавад. филми «Дови Тоҷикистон» дар кинофестивали байналмилалии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай дар байни 14 филм ҷоизаи таваҷҷуҳи ҳакамонро соҳиб гардид. иттилоъ додааст коргардони филми мазкур Муҳиддини Музаффар ба Амид Ховар. чуноне қаблан хабар дода будем, аз санаи 27 то 31 январи соли равон дар шаҳри Мумбаи ҷумҳурии Ҳиндустон кинофестивали байналмилалии кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар бахши озмуни он филмҳои ҳунарии Дови коргардон Муҳиддин Музаффар, охирин Саиди Сайёди коргардон Муҳаммад Раби Исмоил ва роҳи коргардон Носир Саидов ба намоиш гузошта шуданд. инчунин директори муассисаи давлатии Тоҷикфилм Маҳмад Саид Шоҳиён дар кинофестивали байналмилалии давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагӣ карда дар бахши озмуни он ба ҳайси довар иштирок намуд. дар бахши ғайри озмунии кинофестивал филми кӯтоҳи ҳунарии Этюди коргардон Мӯъмин Қодиров низ намоиш дода шуд. ёдовар мешавем ки муҳтавои филми Дов дар бораи ду рафиқе қисса мекунад ки барои таъмини зиндагӣ тарки касб карда роҳи дигари даромадро ҷӯё мешаванд. қаҳрамонони филм барои расидан ба орзуҳо ва наҷоти фарзанд аз беморӣ аз ҳам ҷудо мешаванд. дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз чанд коргоҳи хурди истеҳсоли маҳсулоти қаннодии шаҳр дидан намуд. дар сехҳои хурди қаннодии Шаҳло, Шараф ва Самарқанд ки мавриди боздид қарор гирифтанд, ба истеҳсоли маҳсулоти гуногуни қаннодӣ аз ҷумла торт, навъҳои гуногуни кулчақанд ва маҳсулоти нонӣ машғул ҳастанд ва он аз тариқи махозаҳои хӯрокворӣ ба фурӯш гузошта мешавад. ҳангоми шиносоӣ ба соҳибкорон, моликони ин сехҳо ҷиҳати риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ, зиёд намудани анвои маҳсулоти қаннодии хушсифати рақобатпазир, васеъ намудани истеҳсолот, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва ба ин васила коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ, роҳандозии истеҳсоли навъҳои нави маҳсулот дастур дода, таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ин ҷода мусоидат менамояд. ғанӣ гардонидани бозор бо маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи некоаҳволии мардум аз вазифаҳои муҳимест ки дар паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гузошта шудааст. ин масъала мавриди таваҷҷӯҳи пайвастаи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ қарор дорад. боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳайати роҳбарони мақомоти назоратӣ ва хидматрасон аз бозори марказии шаҳр низ ба ҳамин хотир буд. ҳоло дар бозор анвои гуногуни маводи ғизоӣ аз ҷумла меваю сабзавот, меваи хушк, ғалладона, картошка, пиёз, биринҷ, нон, гӯшт ва монанди инҳо фаровон аст ва нарх низ мувофиқ ба талаботи бозор гузошта шудааст ва он як нав инъикосгари вазъи истеҳсоли маводи ғизоӣ дар шаҳр низ маҳсуб мешавад. ҳангоми боздид аз растаю гӯшаҳо, суҳбат бо фурӯшандагону харидорон, шиносоӣ бо вазъи бозор, ҷойгиронӣ ва нархи маҳсулот, ба роҳбарияти ҷамъияти матлубот, хадамоти санитарию бехатарии ғизо, агентии Тоҷик Стандарт, раёсати кишоварзӣ, ҷиҳати тозаи озода ва мутобиқ ба қоидаҳои беҳдоштӣ, нигоҳ доштани маҳсулоти ғизоӣ ва саҳну роҳравҳо, зиёд намудани маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли худдӣ, таҷдиди бомпӯшҳои бозор, афзон намудани захираи меваю сабзавот, картошкаю пиёз дар анборҳои ҷамъияти матлубот бо мақсади таъсиргузорӣ ба нарх дар бозор супориш дода шуд. таъкид гардид ки зарурати ташкили бозори нави маводи хӯрока бо шароити мусоиди замонавӣ дар шаҳр пеш омадааст ва ин масъала ҳоло мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қарор дорад.
имрӯз дар мавзеъҳои ҳушёрии майхӯра, чормағзак, ноҳияҳои файзобод, нуробод, рашт, тавилдара бориши пуршиддати борон ва барф пешгӯӣ карда мешавад. то санаи 3 феврал дар минтақаҳои кӯҳии ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон дар шоҳроҳи Душанбе-Чаноқ фаромадани тарма дар назар аст. иттилоъ медиҳад агентии обу ҳавошиносии кишвар. ба иттилои манбаъ, дар вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон ҳавои абрнок пешгӯӣ карда шуда, дар ноҳияҳои алоҳида бориши борон ва барф дар назар аст. дар вилояти Хатлон ҳавои абрнок шуда, дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ борони бошиддат борида, раъду барқ низ ба амал меояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобии марказ ҳавои абрнок пешгӯӣ гардида, дар водиҳо дар баъзе ҳолатҳо борони бошиддат меборад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф, дар баъзе ноҳияҳо бориши пуршиддат ба амал омада, дар ноҳияҳои алоҳида раъду барқ ба амал меояд. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрнок пешгӯӣ гардида, дар баъзе ҳолатҳо борони бошиддат борида, раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 3-5 дараҷа гарм, рӯзона 7-9 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои абрнок пешгӯӣ гардида, дар баъзе ноҳияҳо бориши борон ва барф, дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳӣ бориши бошиддат ба амал меояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр, дар баъзе ноҳияҳо бо шиддати то 15-20 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм, рӯзона 3-8 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент борони пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво аз 3 то 7 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.